салом дӯстон, бо шумо ҳастам Дилҷӯи Хатлон. саволу ҷавоб аз фани информатика. савол: технологияи информатсионӣ чист? ҷавоб: технологияи информатсионӣ фани техникӣ буда қонунҳо, усулҳо, ғункунӣ, захиракунӣ, коркардбарорӣ ва интиқоли информатсияро бо ёрии компютер меомӯзад. савол: калимаи компютер аз кадом забон гирифта шудааст? ҷавоб: калимаи компютер аз забони англисӣ гирифта шуда маънояш ҳисоббарор мебошад. савол: компютер чӣ гуна асбоб аст? компютер асбобест ки барои дохил кардан ва хориҷ кардани информатсияҳои гуногун дар экрани дисплей хизмат мекунад. савол: калимаи информатсия аз кадом забон гирифта шуда маънояш чист? ҷавоб: калимаи информатсия аз забони лотинӣ гирифта шуда маънояш ахбор, хабар, маълумот, иттилоот мебошад. савол: қисмҳои асосии компютер чандтоанд ва онҳоро номбар кунед. қисмҳои асосии компютер 4 мебошанд: блоки системавӣ, монитор, клавиатура ва мушак. савол: монитор чист? ҷавоб: монитор яке аз қисмҳои асосии компютер ба ҳисоб рафта барои ба экран баровардани информатсияи матнӣ ва графикӣ хизмат мекунад. савол: блоки системавӣ чист? блоки системавӣ яке аз қисмҳои асосии компютер ба ҳисоб рафта барои дигар қисмҳоро ба танзим даровардан хизмат мекунад. савол: клавиатура чист? ҷавоб: клавиатура яке аз қисмҳои асосии компютер ба ҳисоб рафта барои дохил намудани информатсияҳои гуногун хизмат мекунад. савол: муш чист? ҷавоб: муш асбоби дастиест ки барои идора кардани информатсияҳои гуногун ба компютер хизмат мекунад. савол: муҳимтарин таҷҳизоти дохили блоки системавӣ чист? ҷавоб: муҳимтарин таҷҳизоти дохили блоки системавӣ ин платаи асосӣ мебошад, ё ин ки платаи модарӣ низ ном мебаранд. савол: компютер ба чанд қисм ҷудо мешавад? ҷавоб: компютер ба 2 қисм ҷудо мешавад: асосӣ ва иловагӣ. дар асосиаш дохил мешавад блоки системавӣ, монитор, клавиатура ва мушак, ва дар иловагиаш бошад динамика, наушник, микрофон, модем, флеш-карта ва ғайраҳо. метавонем ба як ҷавоби кӯтоҳ ҷавоби ҳамаинро гӯем, яъне ки ба ғайр аз 4 қисми асосӣ дигар чизе ки мо насб мекунем иловагӣ ҳисоб мешавад. тугмачаҳои функсионалӣ кадомҳоянд? ҷавоб: тугмачаҳои функсионалӣ аз F1 то F12 мебошанд. савол: принтер чист? ҷавоб: принтер асбобест ки барои дар рӯи коғаз хориҷ кардани информатсияҳои гуногун хизмат мекунад. савол: принтерҳо чанд навъ мешаванд? ҷавоб: принтерҳо 3 навъ мешаванд: лазерӣ, рангпошанда ва матрисавӣ. савол: қоидаи ба кордарории компютер чӣ гуна аст? ҷавоб: қоидаи ба кордарории компютер ин тавр аст. якум: ба манбаи барқ компютерро пайваст мекунем. дуюм: тугмаи поверро пахш менамоем. севум: тугмаи повери мониторро пахш мекунем. чорум: то пайдо шудани равзанаи мизи корӣ
انتظار میشویم. چنین بودن سوال های امروزه ما.